ассалому алайкум дӯстон бародарон ҳама касае бурда хуш омадем ба канали мошини савдо. имрӯза наворда 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад аз 9500 сомон. фақат навора то охира тамошо кун. лайкзора фаромӯш накун бародар ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо чун ҳар вақта дар рӯи экрани шумо мебурад. имо ватсап ҳаст дар ин рақамҳо. ба тариқи мо ватсап мо даром мекунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. навори имрӯзаро сар мекунем. ҳама каса рафтем. мошини фурӯшии имрӯза ҳастаи бародаро Hyundai соли баррӯшида 2002 солаи объем мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега кондитсионер дора, абагреф зидениё, ҳуҷҷатҳои солона дора, балонош 80%. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дорад. 37000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 224000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳои мақсад номерои Россия ки ҳастай бародаро, дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳастай, метавонем ба тариқи ватсап муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузов седан, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад газа бензинай бародаро, коробкаш механикай. мошина соҳибаш мега бародаро ҳуҷҷат надора, аючот бировардагиай, дар ҳолати беҳтаринай мошин, чашкиёш кафидагӣ нестай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошин айни ҳол дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дорад. 40000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 243000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, савдо дар болои капоти мошин мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz E-Class соли барориш 1997 сол, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, кузов седанай, коробкаш бародаро автоматай. мошина мега соҳибаш ҳуҷҷатҳош 11 моҳиди ҳастай, балонош 4таш навай, салонош тозай, камбудӣ надора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина айни ҳол дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ қарор дорад. 70000 сомон мошина бародаро соҳибаш нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 425000 рубл мешавад. харидори аниқ бошафтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994 сол, объем мотор бошад 8 литрай, сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то 12/12/2022 бародаро ҳастай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай соҳиби мошин. мошина айни ҳол дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад. 38000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 230000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва мошина харидорӣ кунед. ВАЗ 21099 соли барориш 2000 сол, объем мотор бошад 5 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш мега ҳолаташ хубай, нахуду моторуш навкардагиай, дуд намекуна, ҳуҷҷатош 11 моҳи дига ҳастай, пусидагӣ надора мошин, даридагӣ надора, хадағоиш 80%, магнитофон каломкош аҷоиботай. хулоса мошина мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол бародаро дар шаҳри Душанбеай 9500 сомон мошина соҳибаш нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 57000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта биёед ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед, мошинаи даст натен. Toyota Camry соли барориш 2009 сол, объем мотор бошад 4 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холиай,
коробкаш автомат ай. Мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дора, мега як ҳамудӣ дора, мотораш дуд мекуна. ҳуҷҷатош навай мошин Америка фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нависондагӣ несай бародаро, мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. 82 000 сомон мошина нархи дайсоибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 498 000 рубл мешава. харидори аниқ бошафтай муомила мекунем бо арзон мешава. варианти Алиширам ҳастай гуфтай варианту дошта бошем пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra 8 соли бар рушди 2006 сол, кузофи универсал. Объем мотор бошад 1 литр, сӯзишури бошад дизелай, коробкаш механикай. Мошина бародаро соҳибаш мега 5 моҳ пеш ай вагон гирифтагим, техас мотор тонировка то моҳи марта ҳастай, кондитсионераш 100% кор мекунад, хадаҳои ҳамаш қоидави фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Исфара қарор дора, 56 000 сомон мошина нархи дайсоибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 340 000 рубл мешава. харидори аниқ бошафтай биёнай пеш гапзанон мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 96 сол, кузофи хетчбек. объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин газай бародаро, коробкаш механикай. мошин гуфтай солаш 96 ай, наки ҳамаша 97 кардагем, 4 баллони нав дора, мотор камбудӣ надора, мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, 4 баллони нав дора, айчот буровардагай фурӯхта мешава. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе 28 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 170 000 рубл мешава. харидори аниқ бошафтай марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Nissan Maxima соли бар рушди 2001 сол, объем мотор бошад 3.0 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошин гуфтай дар ҳолати беҳтарин қарор дора соҳибаш, транзитай ҳуҷҷат надора, перекидка нест мошин, мошин тозаҳай фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дора, маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай соҳибаш. 27 000 сомон мошина нархи дай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 164 000 рубл мешава. харидори аниқ бошад гуфтай бо муомила мекунем арзон мешава. варианти Алиширам ҳастай гуфтай агар дошта бошед пешниҳод кунед гапзанон мекунем. ва барои маълумоти иловагиро ба даст овардан дӯстон метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли бар рушди 2008 солай, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холиай, коробкаш механикай. мошина гуфтай дар ҳолати беҳтарин қарор дора, бензини холи қадӣ гаштагиай, кондитсионер кор мекунад, мошин хулоса қоидавиай бекамбудиай фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нависондагӣ неста бародар, мошина айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дора. 78 000 сомон мошина нархи дай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 473 000 рубл мешава. харидори аниқ бошафтай бо муомила мекунем арзон мешава. варианти Алиширам ҳастай. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2110 соли бар рушди 2003 солай, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 3 моҳ тонировка, 3 моҳ ҳуҷҷат дора. кузов гуфтай задагӣ пусидагӣ надора, фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нест, мошина ин ҳол дар шаҳри Кӯло бародаро қарор дора. 15 000 томон мошина нархи дай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 91 000 рубл мешава. харидори аниқ бошад гуфтай биёнай пеш муомила мекунем бо арзон мешава. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будам муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Lada Priora соли бар рушди 2008 сол, объем мотор бошад 6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш мега дар ҳолати беҳтарин қарор дора, фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест, мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе ай. 35 000 сомон мошина нарх кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем
212,000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат, шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба нав пешкаши шумо гардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.